انا اخیران سوال حضرت جان نصیب باشه از حضرت جان همین سوال ما اویلادور شدنی هستم و راستی گپ پولمون нестайда пулмон нестай падар мега ки қарз мегирем мисол тира хонадор мекунем ана ай якда бародарҳо гуфтем метиана мега кам астай мега ами вай дора ки диле натиша мехаста ки ай банк гирем ман розӣ нашидестам ростига не абанк нагиред пули зиёдам нагиритон фақат ами барои ҳоҷат мисол аллоҳ таоло як одама камбағал мекунад беҳикмат не ҳамин камбағалиам вақту соату аҷал дорад ва мегузаред ҳар як миллионер миллиардерам вақташанда он зелен фурӯхтагӣ аст ё як чизи арзон фурӯхтагӣ баъд буромадагӣ аст ба боло ҳеҷ гапе надорад камбағалӣ айб нест бародар як одам омада гуфт ки ё расул ман ҳамин изорам ҳаст халос зан гирифтан мехоҳам изор ҳатто ридо надорад курта надорад фақат изор дорад бадани луч гашта зан гирифтан мехоҳад барои ҳамин як зане ки ба худатон муносиб аст яъне ваҳоям камбағалтар аст ҳамонҳои ёфта гуфтанд акор ки айни ҳол шароити мо дар тӯи хонаю тӯйҳои дабдаба кардана надорем бигузор тӯи хоксорона бошад иншоаллоҳ аллоҳ таоло никоҳ яке аз амали солеҳ аст амали солеҳ ки зиёд шуд аллоҳ таоло зиндагии хуша метиҳад никоҳ ки шуд дукаса мешед дукаса дуо мекунед аллоҳ таоло муваффақ мекунад ва иншоаллоҳ тӯи писарамоя шурӯтар мекунем калонтар мекунем гуфта ду тарафа розигишӣ гирифтед тӯи хоксорона карда никоҳ кунедон қарз нагиред аз банк барои тӯи бояд ҳамин бародарои азиз хосатан ман як одам камбағал ҳамсояҳо хешу таборҳо ёру дӯстҳо бояд як тӯёна як дастгирӣ ҳамин хел одамо мана закот беам муҳтоҷ ҳамин бародар ба закотам дода мешавад дастгирӣ кунед он зан гирад ҳалолу пок гардад як тӯе кунад агар одам бояд аз худаш дониста як одам духтар бурад писар хонадор кардааст хешу таборо дониста аз худаш як чи оварда тия дастгирӣ мешавад кори хайр аст савоб аст аллоҳ таоло ба خانواده شما هم برکه میدهد ان الله لا یضیع اجر المحسنین الله تعالی اجر نیکوکاران رو ضایع نمیکند شما اقدام کردن گرید ان شاء الله الله تعالی ذات کریم است والله تعالی اعلم شما داملا حاضر ابراز کردید که به این گونه انسان ها زکات داده می شود گفتید یعنی که در حالتی مثلا زن گرفتن به آنها نیز زکات دادن ممکن است درست گفتید بله برای زن گرفتن یاردم کردن هیچ شرایط ندارد برای زن گرفتن پول ندارد یعنی آدم مسکین است فقیر است بله یاردم کرده میشد